Дубайский папленой яким сорт нархи 80 сомон, оптовиш 80 сомон, дона 100 сомон. Марҳамат, кадомида дар кор мешавад? внимательно тамошо кунед. пеши ҳами тамошо кардантон метавонед ки якта лайк монед. ба диққати бонувон ва занҳои хонашин, командаи Faberlic Libos TV шахсоне ки бекор ҳастанду дар хона нишастанд ба кори доимии сердаромад талқин мекунад. марҳамат, кадоме ки мехоҳед имрӯз кора сар кунед, марҳамат, ба ҳамин номҳои дар зери экран буда занг занед. беҳад ёрдами нағз расонда метавонем ва касоне ки бо мо ҳамкорӣ карданд ба муваффақиятҳои баланд рафта расиданд. ролики оянда занҳои муваффақро ба шумо нишон медиҳам ки чӣ хел аз нол сар карда ҳозир ба маошҳои баланд расиданд ва аз кори кардаи худ беҳад розӣ ҳастанд. шумо ҳам метавонед ки ба онҳо ҳамроҳ шуда корро омӯзед. марҳамат, ба ҳамин рақамҳо занг занед ва пешравӣ кунед. бурои навинкае ҳамаша бинед, якта мо шумода парста абзор мекунем. марҳамат, чизе ки гулои навинка ҳам ҳаст, гулое ки пори нав шумо заказ карда будем, ҳамвора мо снова заказ кардем, санг задем барои шумо. марҳамат, якта мепартоем, шумо бибинед. сангошон норма задагиай, ина барои ит какрас кадом метавонед, мисол шумо то 5тара оптови ҳисоб мехӯрад, то 5 штука метавонед ки 80 бигиред. занг бизанед, шумо фақат дар WhatsApp бинависед, кадом ноҳия будантона бинависед, мо шумода иншоаллоҳ доставка мекунем ва ҳамон ҷотона рафта мерасад. фақат одамое бинависанд ки дар ҳақиқат харидор ҳастанд. просто видеоро тамошо кунед. ман ҳамаи гапа мезанам дар бораи ё ки шумо маълумот мегиред. яхетон менависед ки чанд сума. иже ман на такрор ба такрор мегӯм ки иҳо 80 сомонӣ, 80 сомон барои 3 метрш, як либосш, 1 метр не, як либосш 3 метрш 80 сомон. сангш норма задагиай ба дараҷаи олӣ хушрӯан. ҳамаш яким сорт паплини дубайский яким сортае. чӣ ки хитон медонед, ман клиентом да дуюм сорт арараш равон намекунам, барое ки ҳамин кора мо накардем. лишна ман ҳамин кора намекунам, фақат яким сорта тозаша равон мекунам. ҳамин чизое ки ҳозир шумо дидестен, иҳо ҳамаш яким сорти паплина дубайский. ай шумо чиай? ай шумо фақат як лайкай, баъд скриншот. ина ман пештар нишон метавам. ина сангшона бинед, сангоша бибинед. сангошон норма загия, норма. фақат шумо бояд тезтар скриншот карда партоед, барое ки вақте ки савдо мекунем тамом мешава, баъд занг мезанем. ина ити сар мешава, пеша ки шумо ҳамин чизотона бигиред. ина майдагалак. баъд бисёрат нигаҳ кунед ки ҳамин видео кайда сиёмка шудагиай. имрӯз мерава, яхе одам як моҳ пас мепартоя, баъд угла ёфта намешава. барои ҳам шумо кӯшиш кунед ки ҳамон чизе ки мегирем барвақта скриншот карда партоем. ҳамаш дубайскиё яким сорт. гулои навинка ҳам дора, гулои порина ҳам баъзан ҳаст. ҳам тигрӣ ҳастай, ҳам майдагул ҳастай, ҳам каҷгул ҳастай, ҳам ина хеле сияҳои аҷибгӯш ҳастанд. кадомеш ки шумода маъқул мешавад, фақат шумо барвақта занг мезанем, мо шумода доставка мекунем.
боқи сарбаланду обод бошед. Як бор дига мегум нархошон ҷескит кашид, аге 100 сомон будан ҳозир 80 сомон. Марҳамат, зан занед.